Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои молбозори Мастчоҳ. Имрӯз 15 марти 2023 рубли русӣ бошад баробар аст ба 144 сомонию 50 дирам. Баъди шумо дӯстон аз нарху навоҳои бозор як дида мекунем ки бибинем ки нарху наво имрӯзҳо дар бозор чӣ гуна аст. Видео маъқул бошад агар ҳатман фикру андешаи нек худро дар зери навор мегузоред ва инчунин меҳмон бошед агар дар канал ҳатман обуна мешавед. Дӯстони азизи мо рафтем. Бухачиро бозор 3300 сомонӣ кард. Бухачи ало ҳоҷи хуноҷинша чанд буру махлоқа? 34.5 3450 сомонӣ. 3400. ҳоҷи Фатҳиддин ин хуноҷин чанд? 21. Хуноҷинчи базе буда. Ширмаст, чанд моҳа? 2 моҳа гузаштагӣ буда. 24.5. Ин бухачиро бозор 3300 сомонӣ кард. Намуда бухачаи калон гӯем 23800 сомонӣ савдо шуд. 23800. Хеле ҳуқуқи қоидагӣ аст. Намуда савдо шуд. 22 кардем. Иш 15 бу негуфтад майдачаро. Чем нисбати калониши рафт. Фарбетар девин. Калон 21000 карас. 21000. Калон 26500 сомонӣ аст. Бухои Фармонқурғон. Калон 11.5 карсода надосод соҳибаш. 11.5 ба надосод. Акои Сидумар дар бозор. Акои Сидумар тинҷа? Саломатият хуб аст? Ина 87 карсода. 87 надосод. Бухашира 18000 карас бозор надосод. Семента. Як солу 3 моҳ буда мега харидоро бошанд агар 40 сомонӣ кило бардашт медиҳанд. 9100 карс. 9100 сомонӣ. Не 67 карс. 6700 сомонӣ. Хаши сиё. Ин савдо шуд ако? 73 савдо шуд. Бухачи Фармонқурғон. 73 савдо шуд. 7300. 1100 кард. 11100 сомонӣ. Надосад. Ғуноҷин 8000 сомон кард. Ғуноҷини буққа нарафтагӣ. شد. 8700 سومونی سودا شد. قصر بود است توی نیغ 76 کرسلن طول بخور رفتگی نیست. شاخدار شاخ داره زن داداش آلمانی بیبی شار بیاست. من 92 کرس بود. بخور 92 کرس بود. نمودش از آخرش بود. نیغ 9.5 کرس بود. دقیقا نورفته. نیم تگیریم نه سیام کریم هم غلطم صبح یوکا. نه 87 سودا شد. اون طرفش گرفته بودم با این طرفش آوردم. نیغ 67 هفت ماه بغوز 67 بود. 7 ماه بغوز. این همون دست از آخرش است. بزرگ 5000 ماجینی قصر بود. این همون دست از آخرش. یعنی بخچی سمنتال 67 کس بس بود. 6700 سومانی. نی یعنی بخیر بوزا 6800 کس است. 6800. یعنی گاو ذاتی شیری 25 لیتر شیر داشته است. 7 ماه بغوز. 13.5 خرج است نه؟ از 13.5 گفت دادن. رقم تلفن 780 92 780 46 46 80 46 46. من گوی اوچه بچه 6.5 هزارش کسادیان. پنجم گوساله شده است. چه شیر داره؟ 6 لیتر شیر داره. شب سهره 6 لیتر شیر داره. بچه 83 بچهش نه 8300. یعنی اوچ بچه را 7000 سومون کرده است. 7000 سومونی. بچهش نر 7000 سومونی. چه شیر داره؟ 6 لیتر شیر داره. یعنی بخچه 7.5 هزار سودا شده است. بخچه بزه. این همون داشت از آخرش بود. چی بزه 7.5 هزار سومون سودا شده است. اوچه بچه چند؟ گوی اوچه بچه 9.5 تا بده دادیم. بچهش نر شب سرش 2 لیتر بلد. بچه هم کلان شد گفت. 9.5 هزار. 7.5 کرد است. 5750 سومونی. نوجینی بزه بدست. بخچی بزه 42 بود. 4200 سومونی. 4200 سومونی. نه قنچی مود 3700 سومونی. من 3700. Ду то гусолачар инаша ба вайтарфангиш 6.5 кардан. Гови як зоидагӣ бачаш мурдагир 4000 кардан. 4000 кардан. Ҳар инина бани 6000. Якаш кардем бо қачарам. Бо қачи таранги ки базе ба. Косаш па. Мана. 68 ака. Бо қачар бозор 3300. Яъне бо қашир бозор 4500 сомонӣ касб. 4500. Ғуноҷини базеб 3000 касб. 3000 сомонӣ. Инамудаш азоб. 3000 сомонӣ. Ғуноҷин чанд шуд ако? 3600 сомонӣ. 3600 сомонӣ касб. Чанд? Ини 35 касб ғуноҷин, инаш 22. Ду то ғуноҷинчаи майда майда барои сари бото. Модия. Ғуноҷин модия 3000 сомон ганда ба зеб да неки. 3000 касб. Очибачар 2200 кардем. Бача ширмастак. Унки алафам хӯрад. Ини барачаро 800 харидиян, ини 600 харидиян. Барачаи майдама. Ини 600 ва 800 сомонӣ. Маълум не кия. Очибачара 3700 бина додем. Набзе. Пушхор 21 савдо шуд. Пушхорчи поидагӣ 21 савдо шуд. Е очибача чанд шуд ако? Чанд шуд очибача? Очибача 17. 17 ин ая очаш? Ман ин ба он бачаш 17 кас. Бачаш калла сафед. Бараш нар буда. Инор чанди кар садиам? 2600. Бача доран, а? Бачаҳошон калон калон 2600 сомон. Не шумоя, не шов, не фарзанд. Барои модари 14 кас. Мани барачаро 11.5 карсадааст бозор мана. Барачаи алафхӯра. Салом. Ин барои солиқу бозор 2000 карас ман. 2000 сомонӣ. Ини се та қушқори 66 кардем. Ҳар се 66 кардем. این هم 8000 خوش. یعنی قشقار 2000 تا است. این قشقارا تا چند میشه نه؟ هر دوشان هر دوش 67 کردن. دو قشقار کلان کلان آمد. استاد دو تا قشقار 67 کرد. هر دوشان 6700. سلام علیکم. 22 بینه دوستان. دو هزار و پنجاه کسه سالخ کسر اکا چند سو داشتید؟ 88 سو داشت. 88. این بود دوستا برای شما از نرخ و نواهای بازار نوار کردن. ویدیو معقول باشه حتما فکر و اندیشاتون رو در زیر نوار میگذارید. باقی سربلند و خانواد باشه.